бай. Бародарҷонои ман дӯстдорони BMW. Тамошо кунед. Ана ин BMW чӣ аз худи хуҷанд овардан додаракои мо. Ин BMW мо бародарои ман F10, бале F10 бодикити F90 кардаган. Соли 2010 до рестайлинг мотор 2.0 дизел бародарҷон. Тонировка ҳуҷҷатҳо ҳамаш солона. Лабовой антиблик. Родной пробегаш 100,000 буд, як круг гаштагас. Пробегаш беҳад кам. Нигоҳ кунед чӣ бодикиташ шуруъ мудагас. Қаду қимати машина бинед бардаро. Арза як хел арзонон мемудагимон. Затон дида истодед хушурак фарқ мекунад ин машин. 150,000 сомон нарх гуфтаистодан боз муомила дорад, арзон карда мешавад. Биёед арзони канали мо гап занед. 4 диска балоношам на панамасна. Светашам бисёр свети хушрутиёмнасин. Нақшибошам меёбед. Стопош, бамперои ахир ҳамаша бардаро стили F90 кати тайёр кардагиам. Бодики чилагас машинча. Дидед бардаро. Марҳамат. Салона тамошо мекунем. Ҳолати салон мебинем. Кожи салон, салони сиёҳ, подсветка доштааст бо мебелни салон, люк дорад, сидени лифт, панак сидени, мобилкаш. Ана нигоҳ кунед ако кожни рул, мултирул, липисток. 113,000 километр пробег доштааст. Замин пробега радмои гуфта истодам. Бо равед худатон диагностика кунед, бинед проекция доштааст. Ана салончоша нигоҳ кунед бардаро. Чӣ дорад дига? Режим надорад, старт стоп дорад, двухзони климат контрол. Ха BMW калитакиш ба фикрам нест F10. Ана ҳеҷ электричоша надорад, майдатар мешавад. Задни камера не парктроник мешавад ин бардаро. Ин ҳолат дорад, марҳамат. Хардаро бошад рулчаи М задаган. ҳас хардаро. Чӣ хел ҳастан бародарҷонои ман, марҳамат. Бай ҳастам. Хеле лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Боз машинаҳои арзон дастрас боварӣ дорам аз канали мо пайдо мекунед. Бо эҳтиром канали дӯстдоштатон Авто Дубай ТЖ. Ҳани любителиҳои BMW бинем кани чанд кас мо. Бародарҷонои ман бай тамошо кунед. Ана бозиятаи дигар Lada Priora. Номерчошо нигоҳ кунед 1110 аст. Ана ин ладачаи мо фурӯхта мешавад бародарҷонон. Нигоҳ кунед чӣ қадар замин задагӣ. Ин бо пневмоподвеска дорад. Боло мекунем нишон метиҳем. Ана нархи беҳтарин кати срочна 35,000 сомон. Камтар боз муомила дорад. Биёед аз номи канали мо гап занед. Кам кор доштааст. Бампери пеша нигоҳ кунед. Камтар акраскаш пардагӣ. Солаш 2008 аст бародарои ман. Мотораша 1.6 гуфта истодаин. 1.7 дошт ба фикрам. Соли 2008 чанд мешавад мотор камтар наисед бардаро. Ана кузуфакош тозак аст, бад нест дига. Камаки агар ягонҷош кор надошта бошад 50% тонировка дорад. Тонировка ҳуҷҷатош то моҳи октябр аст бардар. Марҳамат 35,000 сомон. Чӣ хел аст? ҳас харидаро. Оҳо, чӣ дид бо тамом поён бошина. Пневмачош чотка кор мекунад бардарҷон. Марҳамат хидмат. Пешошам мефикрам, бале пешошам дорад. Пешошам ҳам десоде. Пешохи ҳамаҷош шуруъ кор мекунад. Компрессораш кор бадарумад. Ана бо салон нигоҳ накардем. Ман харид ман ҷамбас карда бидам. Салон мондагаз, салон мебинед бардаро. Ана ҳолати салончош. Салонош бинед чихол кашидаган, чихолчош шуруъ. Оинаи дута пеш электропакет. Ана монитор, лабовияш трешин доштааст, коробка механика. Ина инҷош хушрӯ установка мекунад, аз ҳамин пневмоподвескаш аст. Хуб. Пул дорад ё не? 220,000 километр пробег доштааст. Гидравлик дорад мегӯям, намедонам гуфта истодам, ба фикрам дорад. Рулаш хеле сахтам не мулоимам не ба фикрам дорад гидравлик. Хулас бардаро до акаи мо овардаган мегӯянд ки машини додарм аст, ман намедонам ягонҷоша. Просто ҳамина фурӯхтаам дар кор. Худатон биёед бо дарчи тамошо кунед бародарҷонои ман. Чӣ хел аст бардаро? Марҳамат. Арзанда аст ё не? Фикратон нависед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Боз машинаҳои арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. Ташаккури зиёд. Ана бардарои ман бозиятаи дигар легендарни E60. BMW 5 серия бардарҷоно дорес соли 2006 солда аст. Нигоҳ кунед бардарои ман чико кардаган, наколка задаган, аъзои баданаш чико кардаган. Мотор 2.5 бардарои Европа. Ҳуҷҷатоша нав гузарондаган солона, утилизатсиян доштааст. Машин синьяти тайёр М, пакет бампер, парог аввесои М штагааст. Ана ин машина бардаро нархи 80,000-85,000 гуфта истодадан. Гуфтем камтар нархаш қиматтар. Нархи нигоҳ кунед чанд мондем. Сарочна охири нарх без савдо. Барои подписчикои Авто Дубай ТЖ 69,000 сомон бардарои ман. Марҳамат. Машина аз хуҷанд овардам бардарҷоно. Ҳамин шаб аз перевал омадагааст. Машина хаду ягон камбудии серьёзӣ надорад. Боз биёед хати устодон хушрӯ проверка кунед, бинед, маъқул кунед, савдо кунед, арзон кунед. Агар арзонтар кунад, агар хуб маъқул кунед гиред бардаро. Ина ха гап. Хуб, боз чӣ гап мезанем? Мотор гуфтем 2.5, гази евро 4 доштааст. Газу бензинкати хушрӯ мегардад. Сеташ мокри асфалт бардаро бо ҳамҷош вақти накликши задагай. Ана ина хоидагар мекунем мепартед. Ба кабинка чӯй бетмин балонош бардарои ман. Балонош нав не нигоҳ кунед худатон бандумаша. Диска чошо бешун, диска профиль аст. Хуб. Кузуфош дига ягонҷош кор надорад. Бампери ахибашам нигоҳ кунед, не бич не аст. Ин ҳамин машинча аст бардарои ман BMW E60 қош. Нархи 69,000 сомон. Харидоро марҳамат наҳаст. Любителои қош.
салонро тамошо мекунем. ҳолати салони лаптаги аст бардаро. коробка автомат, сидени лифт, панел сидени, обогрев сидений. Пробега чам старт стоп даст ба машин. Хуб. Пробегаш бинем ки чамта гаштаги аст ин машин. Пробегаш монитор дорад. Ин ҷош наклейкаи карбон даст. ҳолати салонро нигоҳ кунед бардаро. Ана меқад 295,000 километр пробег доштааст бардарашонои ман. чӣ хел аст бардарои ман? Марҳамат. Хайрдуро аст, хайрдуро. нархи беҳтарин сарои чини фурӯхта мешавад. Арзон аст ё не? фикратон ҳатман нависед. Лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. боз мошинои арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. Авто Дубай ТЧ. Бай аст.